салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи каналро пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментаро фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизое барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra B ҳастаи бародаро, яъне дутӣ, солиш 96 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механикаи ҳолатиш хубай бародаро, краскаш нав, аккумуляторашам навай, состояние мошини бениҳоят хубай, нахаду ҷошта заводил мешавад, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, наша 26900 мега, харидори аниқ боша бо мега савдо ҳам мешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экрана метавонед ки занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро хетчбеки автомат ҳастай. солиш 97 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хетчбек, объем 1.6, коробкаш автомат, ҳолатиш беҳтарин. мошин бародаро состояниш бениҳоят хубай, радной краскашай, задагии пустагӣ надорад, мотор коробка ходовои 100%, кондитсионери дорад, кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 37500 мега, бо арзона мешавад. марҳамат, касоне ки харидор ҳастед, барои маълумоти аниқ ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бошад бародаро, каравани простой, солиш 93 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объем 1.4, коробкаш механикаи ҳолатиш хубай бародаро, мошин состояниш соза мега, ягон камбудӣ надорад, срочно сум дар коре, бо ҳамин хотир фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, наша 29000 сомон мега, бо муомила дорад. марҳамат, бародарони харидор, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Nexi, солиш 96 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хубай бародаро, мошин 100% ҳамаш кор мекунад, сентр замок, самбуфер задагӣ, музикаш беҳад хуб мехонад бародаро. ҳуҷҷатам дорад, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, наша 20000 сомон мега, харидори аниқ боша биё мега мошина бина, пеш ҳай кунад, савдо мекунем назди мошинда. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2107, солиш 2003 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш миёнае бародаро, мошин ҳозира шуда 100% кор карда истодай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 12500 мега, ягон мошинхари аниқ боша, мега срочно сум дар кора, биё бина ҳай кунад, савдои хубшо мекунем. марҳамат, бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурра ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед.
дигар мошин бошад бародаро ВАЗ 2115 соли 2003 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.7, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин, сентр замок, электропакет, матоъ коробка ходовоиш сода, задагӣ пусидагӣ надорад, 1 сола ҳуҷҷат, 8 моҳ таънировка, аккумуляторашам навай бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 21 000 сомон мега, бо савдо ҳам мешавад. маълумот бародарон ки харидор ҳастед, илтимос беҳуда занг назанед, харидори аниқ бошед, рақамҳои рӯй экран занг занед, маълумоти аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро ин бод якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо омехи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касони Канада меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешравии мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.